Саргардон мешан, сарсон мешан, мегарданд. Ва ҳама каса, бародаро, дуо кунед, ки мардуми тоҷика Аллоҳи нозанин нигаҳбон боша. Ва миқдори зиёде аз бародарои мо аз дохили группаҳои Телеграм ё группаи Ватсапру беҳтараш одамоеро, ки медонен, мешиносен, мисол, чеҳраҳои шинохтан, беҳад шикоят бисёр шудага айрӯи мошенникое ки. Бародарои азиз, айни замон қарор дорем дар аэропорти Пулково, шаҳри Санкт Петербург. Хуб, и пасманзари ман да дидасем, бародарои азиз, и мардуми тоҷики худмона бисёрош рейсо задержка шудагай. Ҳам рейси Санкт Петербург Кулоб задержка шудагай, ҳам рейси Санкт Петербург Душанбе. Рейси Санкт Петербург Душанбе бояд соати 16:35 да мепарид, соати 19:50 шудагай. Барои чӣ задержка шудеса, бояд як бор фаҳмонумтона. Барои он ки боду ҳаво тағйир ёфтагай, резко погода хунук шуд, барф ҳам ҳамин рӯз зиёди бад зад, ай ҳамин ҳисоб задержка шудагай. Баъд дар бораи як чиз дига хостум гап занам. Как раз аэропортем ва бо як бародари дига ба нава как ҳамин чиза муроҷиат кард барои чиптаҳои фальшивый. Миқдори зиёде аз бародарои мо аз дохили группаҳои Телеграм ё группаи Ватсап харидорӣ мекунанд чиптаи ҳавопайморо, ки дар уҷа мошенникӣ беҳад зиёд ҳай. Бо нагӯянд, ки Исмоил, барои авиакассаи худат гуфтеси. Гӯш кунем, бародаро, хубтару беҳтараш одамоеро, ки медонен, мешиносен, мисол, чеҳраҳои шинохтан, ҳамон инсонҳо чиптаҳои ҳавопаймо харидорӣ кунед, хуб мешавад. Ё ин ки ҳастанд махсус точкаҳои авиакассаи официальный, мисол, чиптаи ҳавопаймо мефурӯшанд, метавонед равен, ҳамон ҷои ҳавоё харен. Ногуфта намонум, ки моро авиакассаи нуқтаи авиакассаи худмона дорем дар метро Приморский, шаҳри Санкт Петербурга, метро Приморский, Железноводский 68, ҳамо кафеи Исмоилда дар дарунаш авиакасса рамасай. Метавонем биёем, мардуми Питер, ҳамонҷа чиптаи ҳавопаймо харен ё ин ки аз дигар нуқтаҳо. Вале хоҳиш, илтимос, айдрини группаҳои Телеграм, группаҳои Ватсап нахарен, харидорӣ накунен, ки пушаймон мешед. Беҳад шикоят бисёр шудага айрӯи мошенникое ки мегӯянд, билет мефурӯшем, пули мардума мегирану билети фальшивый менависоншон. Ба бечораҳо мебиёянд дар аэропорт, мебинанд, билет нест, саргардон мешаванд, сарсон мешаванд, мегарданд. Рақамҳои дар рӯи экран монда рақамҳои Ватсапи авиакассаи худмонай, авиакасса Исмоил. Дар инҷа ду номер мешавад. Хоб, метавонем занг занен ҳама вақт. Иншаалло, кӯшиш мекунем, хизмати шумода бошем. Мешава ҳолатҳоеш, ки мумкин мо телефони шуморо бардошта натонем, вале ҳатман дертар дар Ватсап нависонем, мо ҳатман шуморо ҷавоб метиҳем. Бародаро, аз сабаби чӣ мо дертар мумкин ҷавоб диҳем ё мумкин бардошта натонем? Барое ки ина, мисол, як бародар занг задагия, намешава ку дар рӯи занги ӯ занги дига одама бардорӣ. То ӯ бародарро ҷавоб метиҳем, худаш 5 минут, 3 минут, 4 минут мегузарад. Ӯро ки ҷавоб додем, ҳатман дигариша ҷавоб метиҳем. Ба ҳамин хотир, илтимос, гуфтиу гапҳо саросима нашен. Иншаалло, занг мезанем. Ина, ин рӯзи додари мо, иншаалло, ки сафар дорад ба Тоҷикистон. Бисёриётон медонем, мешиносенша додармон. Мисол, дар ҳамун нуқтаи авиакассаи мо, мисол, билетфурӯш буд, чиптафурӯш буд ва дар шабакаи мо рафт, чандин наворо карда гузоштагай айбораи билетҳо ва умуман дар чандин наворои мо иштирок кардагай. Ҳама каса, бародаро, дуо кунед, ки мардуми тоҷика Аллоҳи нозанин нигаҳбон боша ва он нафарое ки сафар карданиянд, хоб ба Тоҷикистон ё ай Тоҷикистон ба исм, Аллоҳ сафари бехатара насибшон гардонад. Бародарое ки сафар карданем ба хонаи Аллоҳ, мақсад сафари ҳаҷ карданем, бародарои азиз, смело ва дили пур метавонед дар рақамҳои замзам пурра занг занед. Бародармон 24 соат дар хизмати мардуми муҳоҷирай, дар хизмати мардуми тоҷикай ва он нафароне ки орзуи сафар кардан ба хонаи Аллоҳро доранд, иншааллоҳ, ки ҳамроҳи ҳамин бародар орзутон амалӣ мешавад. Аллоҳ нигаҳбон. Салому алайкум. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in 10, 9, 8, 7, 6,